низои мусаллаҳона дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон аз куҷо оғоз шуд ва чӣ хисороте дар пай дошт? мо ба манзури таҳқиқу омӯзиши омилҳои муноқишаи низомӣ ба шаҳри Исфара рафтем ва аз деҳаҳои назди сарҳадии ҷамоати деҳоти Чоркӯ ки нуқтаи асосии даргириҳо буданд дидан кардем. гузориши муфассал оид ба ин масъала дар рӯзномаи Ҷумҳурият нашр гардида, ҳамзамон дар сомона ва гурӯҳи фейсбукии мо таҳти нишонии CW Ҷумҳурият.tg қобили дастрасист. зимни сафар мо дар баробари дигар масъалаҳо аз ҷараёни корҳои барқарорсозӣ ва бунёди манзилҳои харобшуда дар деҳаҳои Сомониён ва Хоҷаи Аъло шинос шудем. инҷо манзили истиқоматии Тоҷиев Бозорбой, сокини деҳаи Сомониёни ҷамоати деҳоти Чоркӯ аст ки дар натиҷаи муноқишаҳои марзӣ ва ҳамлаи ҷониби сарбозони ҳамсоя ҷиддан осеб дидааст. тавре сокинони маҳал дар суҳбатҳо бо мо гуфтанд, хонаҳо аз ана ин кӯҳ аз ҷониби нерӯҳои низомии Қирғизистон мавриди ҳамла қарор гирифта ва тавре гуфта мешавад баъд аз оташкушоӣ қасдан ҳадафмандона сӯзонда ҳам шудааст. 6 май замоне ки мо ба шаҳри Исфара расидем, ситоди вилоятӣ оид ба барқарорсозии оқибатҳои зарари аз низоъҳои марзӣ ба амал омада ки дар бинои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр мустақар шуда буд, ба манзури иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба бартарафсозии оқибатҳои муноқиша ва бунёди манзилҳои осебдида ба фаъолият пардохта корҳои амалиро рӯи даст гирифта буд. Маъруф Муҳаммадзода раиси ситод иттилоъ дод ки ситод дар навбати аввал манзилҳои пурра харобшуда дар деҳаҳои Хоҷаи Аъло ва Сомониёни деҳоти Чоркӯро муайян намуд. Маъруф Муҳаммадзода дар идома таъкид намуд ки тамоми биноҳои истиқоматӣ дар ҳамон ҳолату тарҳи қаблие ки доштанд бунёд ва барқарор хоҳанд шуд.